дар идомаи сафари корӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияи Ишкошимро ифтитоҳ карданд. Маҷмӯаи калони варзишӣ бо майдони футбол ва дигар иншооти зарурии соҳа ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи 20 миллион сомонӣ дар майдони 3 гектар бунёд гардидааст ва дорои 4000 ҷойи нишаст мебошад. Дар рафти иҷрои корҳои сохтмонӣ 60% кормандон аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ таъмин карда шуданд. Дар ошёнаҳои якум ва дуюми иншоот барои мураббиёну варзишгарон ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, нуқтаҳои санитарӣ, ҳуҷраҳои корӣ, анбори таҷҳизоти варзишӣ ва бунгоҳи тиббӣ сохта шудааст. мо корҳои сохтмонро соли 2017 дар ин иншоот оғоз намудем. дар ин ҷо мо ҳуҷраҳои барои ҳамом, барои варзишгарон, барои занона, барои мардона, утоқҳои либоси варзишкунӣ, ҷои машқкунӣ, ҳуҷраи санитарӣ мавҷуданд, ки барои хизмат расондани варзишгарон омода аст. мардуми ноҳияи Ишкошим ин иншооти сохташударо бояд рӯҳи баланд бисёр ба хуб қабул карданд. варзишгоҳи пешина солҳои пеш сохта шуда буд, ки ҳамин ҷои нишаст ҳам 200-300 ҷой дошт ва шароити он қадар хубе надошт, ки ноҳия ба ин корҳо машғул шуд. имрӯз бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин варзишгоҳ бо як сатҳи баланд сохта шудааст. сифат ҳама корҳои пардозкунӣ аз он ҷумла устуҳои бисёр хуб мо иҷо даъват кардем, ки масалан хишчин, андовагар, пардоздиҳанда ҳамаш устуҳои хуб буданд. ҳамин корҳо иҷро карданд. дар маҷмӯаи варзишӣ барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ оид ба футбол ва машқу тамрини наврасону ҷавонон шароити мусоид фароҳам аст. аснои шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки минбаъд бо баргузор кардани мусобиқаҳои сатҳи баланд ҷавонону наврасони ноҳия ба машқу тамрин машғул шуда малакаи варзишии худро баланд мебардоранд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи варзишгоҳи марказиро пеш аз ҳама барои рушди варзиш ва солимии ҷомеа дар ноҳия ва умуман вилоят муҳим арзёбӣ карда, онро ба истиқболи 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзанда номиданд.